салом алейкум ҳама каса. Ассалому алейкум гуфта химора дорем реклама. Баҳри фардо ғалтидани хид имрӯз камдостем яма. Химор ба касе сулҳ надод, хона вайрон карда рафт. Як бор андеша ки яке аз байни ҳаром ҷӯяд ҳалол, дигаре баръакс мобайни ҳалол ҷӯяд ҳаром. Бехабар аз рӯзҳои сахти сарди Карбало, одам нашидем, шидем як хадия чӣ бало. Дар забон алҳамдулиллоҳ, дар амал ғуломи нафс. Мусулмоне мегем полни дура ислом. Рақаус. Мардима киҷо кадостем даъват? Масҷид, илму ҳунаромӯзӣ, варзишгоҳ ақаллан касера гуфтем бирава. Тавбарам кори мардбачай, хай тавба киканӣ. Чун як хеле дуруя шида наметонам ҳаргиз. Дуо мекунам фарзанди касет нашава мариз. Кудаку рехи ҳайф накард, бифаҳми ҳарам. 100% мефаҳми ҳаққам. Тифлера беадаб кардӣ, бо падараш дӯстӣ накард. Ту душмани ашадию хонадон эълон гардидӣ. Ту умеду орзуву ояндаию хонадона барбод додостӣ. ҳариф